лекин мутаассифона ҳеҷ чиз қабул шидагӣ нестай. Тоҷикистон дае ё Москва дае пересечени граница кардан дар ҳолате ки салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Чӣ хеле ки аз номи видео дидем, аллакай маълум аст ки дар чӣ масъала суҳбат мекунем. Ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. Оиди фикру ақидаи як коршинос, як ҳуқуқшинос бигем суҳбат мекунем. Дар ҳамин бора бо диққат гӯш кунем бародаро. Ягон нафаре ки дар Москва қарор дорем, ба шумо дар кор бошад духтари дандон, стоматологи тоҷик, одами боваринок, рақами номераш мебирояд, занг бизанем бародарои азиз, суҳбат кунем, кори шуморо дар Москва буд мекунад. Чӣ хеле ки мо дар чандин видеоҳомон қайд карда гуфта будем, морам низ ҳамчунин фикромона баён кардаги будем дар бораи ба таможни Союз дуромадани Ҷумҳурии Тоҷикистон. Оё медарояд ё ин ки не? Дар ин бора пеш аз соли нав буд пешниҳодҳо шидагӣ буд ва суҳбатҳо кардагӣ буданд, лекин мутаассифона ҳеҷ чиз қабул шидагӣ нестай. Танҳо гапҳои бигем коршиносон ва ҳуқуқшиносон аз ҷониби кишварҳо ягон гуфтушунид шидагӣ нест дар ин мавзӯъ ва фикр мекунам ки ҳоло намешавад. Агар информатсияҳои даставерни дар ин бора ки бишавад, мисол ҳукумат официални худаш қайд мекунад ва барои мардум огоҳ карда мегӯяд ки мисоли гап Ҷумҳурии Тоҷикистон ба таможни Союз ворид шидани шаҳрномаҳо бастанӣ мешаванд ё ки суханрониҳо карданӣ мешаванд, вохӯриҳо гузаронданӣ мешаванд. Ба ҳамин хотир гуфтанем ки ба монанди коршиносе ки айни ҳол боз коршиноси Федератсияи Русия фикрҳои худша қайд карда гуфт ки бояд давлатҳои Осиёи марказӣ ҳамаашон ба таможни Союз ворид шаванд. Яъне ки ин фикру ақидаи ҳамин одам аст. Официали дар ягон ҷо ягон чӣ гуфта шидагӣ нест, ягон информатсия нест дар ин бора ва ман ҳам хостам ки барои шумо бугум ҳамин чиза. Мумкин ягон нафари шумо ҳамун коршиноса суханронӣ шадидагӣ баъд ба хулосаи омадагие ки албат таможни Союза медрояд ё ки не. Ман ба ҳамин хотир гуфтаистам ки ин одам фикри ақидаи худша баён кардагие. Камтар комментарияҳои шуморо мехонем, акнун ба саволотон ҷавоб мегардонем. Ягон нафари шумо бихоҳем границаи Қазоқистон бирем, ин одамои мо бовариноканд, агар документ ҳам надошта бошем, меоянд айдари хонатон мегиранд, граница мебаранд. Рақамошон дар рӯи экран мебирояд, зангшон бизанем. Раҳимова нависонда: ман патент қатъи кор мекардам. Рафтем уведомленикунӣ накардам. Регистратсия дани ба зада нестай гуфт. Ман омадам Тоҷикистон. Апрел ман рафта метавонам Россия? Ҷавоб медодем: раҳмат, барои ҳама чиам мефаҳмем аз шумо. Худо нигаҳбонтон бошад. Регистратсия ба задани туурӣ кунем, мо доим вегем ва баъд аз пайи ягон ҳуҷҷати дигартон бошед. Махсус барои патент ҳар чизе ки алоқамандӣ дорад, вақте дар ба задани регистратсия набошад, мутаассифона кори шумо буд намешавад. Аз шумо моҳи апрелда ки омада бошен, пеш аз рафтанатон як бор шуғли аҳолӣ бирем, даниётона проверка кунем, баъд аз паси рафтанатон бошем. Равшан нависонда: салом бародар, номи ман дар рӯйхати сиёҳ ҳаст. Ман моҳи апрел омадам Тоҷикистон. Метавонам як моҳ баъд Россия бирам. Илтимос ҷавоб диҳед. Пешакӣ раҳмат. моҳи апрел омада бошен дар рӯйхати сиёҳ ки номтон бошад, шумо метавонед ҳозир сафар кунед ва тамоми документатсияҳои худтона қонунӣ кунед ва кору фаъолият бикунед. Як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Бахшиш ки мепурсам, шумо дар куҷо? Тоҷикистон дае ё Москва дае? Не, мо Москвада нестем бародари азиз, бисёр вақтҳо дар Ӯзбекистон қарор дорем. Иванов нависонда: ассалому алайкум ака. Ман вид на жительство дорам. 5 моҳ мешавад дар Тоҷикистон ҳастам. Чанд вақт срок бошад? Бояд гаштар равӣ. вақте ки шумо вид на жительство гирифтагиен, хубаш дар ҳамун муддате ки муҳлат додагиян аз Россия берун намебаромаден шумо. Барое ки баъзан вақтҳое мешава ҳолатое ки вид на жительство ба ҳамун адресе ки шумо да метиҳанд мешава, мераванд проверка мекунанд ки шумо дар ҳамун адрес ҳозир зиндагӣ дорен ё ки надорен, барои дақиқ ва аниқ кардан. ва шумо ки набошен, метавонанд ки баъд аннулировать кунанд. ин хеле ҳолатҳо шиданаш мумкин аст бародар. Баҳром Тошев нависонда: ассалому алайкум ака. Ведварения доштем 10 моҳ шид омадан аз Россия. ҳамроҳ гузаштанд. равем мешава ака. Ведварениятон то срокаш тамом нашава, шумо рафта наметонед. Игамбердиев нависонда: бародари азиз миннатдор ки информатсия расонда меистӣ. писарчаи ман моҳи август Россия рафта буд. Регистратсияш дар ба задани нест гуфтиям. Акнун чӣ кор кунем?
граница пересечат кунем меша раҳмат уда пересечени граница кардан дар ҳолате ки регистратсия дар ба задани набошад видварени кардагӣ набошанд мисол фоида мекунанд агар видварени кардагӣ бошанд мутаассифона биромад аз граница дигар даромадан наметавонанд. як нафари дигар нависондаи туғри не туғри калимаи узбекӣ аст бо тоҷикӣ дуруст мебошад гап нест рафиқ маълим ҳамин хеле ки осонфаҳме мо ҳам хеле барои мардум баён мекунем маъқул набошад тамошо накунед. зинда ва сарбаланд бошед тамошобинони азиз навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforce.com